ҳукми номгузории саҳифае дар фейсбук ба номи ояте аз қуръон савол оё номгузории саҳифаи диние дар фейсбук ба номи ояте аз қуръон ҷоиз аст ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор қуръон бояд иззату икром карда шавад ва оятҳои он бо номгузории макон сомона саҳифа ва ё инсон набояд поймол карда шавад зеро аллоҳ субҳанаҳу ватаоло қуръонро ба ин мақсад нозил накардааст бо ин амал қуръон бо воситаи забонҳо мавриди таҳқиру беэътиборӣ қарор мегирад аллоҳ субҳанаҳу ватаоло донотар аст